парчами давлатӣ яке аз рамзҳои муҳими истиқлоли миллӣ ва давлатдорӣ, таҷассумгари асосҳои давлат ва рамзҳои давлатдории гузаштаи тоҷикон, ифодакунаи мақсаду маром ва орзуу ормонҳои мардуми шарафманди Тоҷикистон буда, он дар баробари парчами садҳо давлатҳои ҷаҳон дар назди Маҷмӯаи Умумии Созмони Милали Муттаҳид барафрохта шуд, ки он ифодагари ҳастии Тоҷикистони соҳибистиқлолу маҳбуб аст. ин аст ки ҳамасола мардуми Тоҷикистон ин санаи муборакро истиқбол гирифта, бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ чорабинҳои сиёсиву фарҳангӣ баргузор мегардад. дар ноҳияи Нуробод ба шарафи рӯзи парчами давлатӣ чорабинӣ бо ширкати кормандони ташкилоту идора, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, донишҷӯёни коллеҷи касбомӯзӣ ва сокинони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот баргузор гардид. дар арафаи ҷашни истиқлоли кишвари азизамон дар боғи фарҳангию фароғатии ноҳия парчами давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки ин иқдом намунаи беҳтарини тарбияи насли ҷавону наврас дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дониста мешавад. парчам барои ҳар яки мо азизу муқаддас аст. аз ин рӯ сокинони ноҳияи Нуробод бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз раванди корҳои созандагӣ хуб дарк намуданд, ки ҳамеша дар ҳама ҷо, дар ҳама маврид ба парчами давлатӣ эҳтироми хос дошта бошем. гуфта шуд, ки парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таърихи ҳазорсолаи халқи тоҷикро дар бар гирифта, он чун рамзи ваҳдату ягонагӣ, ҳамдигарфаҳмию иттиҳоди халқу миллатҳои сокини ҳар сарзамин ва муборизаи онҳо барои озодӣ шинохта мешавад. аслан парчами кишварамон даъват ба сарҷамӣ, нангу номус, ватандӯстию ватанпарастӣ, созандагию ободонӣ, ҳимояи марзубум, саъю талош барои ҷомеаи адолатпарвар ва инсонияту башардӯстии миллати тоҷикро таҷассум намуда, моро зарур аст то ба қадри парчами давлатӣ ва ҳамаи ин пешравиҳои кишварамон бирасем, аҳлона кору пайкор кунем, то Тоҷикистони азизро боз ҳам ободтару зеботар кунем.